салом бародарони азиз, ина рамазон самбо як шудем, дар самбои дук шудан ҳам какофтем наёфтемш. Як ҷо будӣ? Хона да. Бо муш кадас назар. Намезанмаш. Ина бародарон агар ки амур ҷурат рақиқат буда. Хона да бу ховам маст. Бо коронавирус нашида боши? Ҳами тира маскара бо пушти ма. Ҳамаш дурӯғай. Дурӯғай. Пенҷи созӣ дига. Саломатиё хуба? Ҳама ништаг. Ай эҳтиёт кун. Зигнаша худи худованд аст айсо коронавирус. Иншаллоҳ. Мали худо нигаҳбон бошав. Тарафои мо ҳам току. Ҳам хонада хубра. Касал мешай. Ина Рамазон. Ҳаматон мепурсен Рамазон ку, Рамазон ку. Ина Рамазон аст. Сози ака? Мешава ака чӯқади худатон. Куроч хе. Даг ҷои наметоӣ? Хона. Ҳама тра кофте сети даг ҷои? Хона да.